Портер навбати вагон 2009 92 771 94 43 CRD 126 93 93 ҳазор кисиам боз савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Намудои обшивка ду электропакет, центр замок ҳаст. Центр замок ай, намудои салон, намудои салон. Спальникаш ҳаст. Нагуфта намонем, ин ман ин кнопка барои вая борта бардоштан. Ин яъне ки портер самосвал. Ман агар ки вай бошад. Портер самосвал, ҳозир хайр пушташ ҳам нишон метим. Ҳозир салонҳо нишон метим. Сидениҳо, сидениҳо тоза, ҳа ин просто ту вай будааст. Наклейка, чиркинча. Потолокҳо, потолок. Намудои прибор 167 ҳазорта нишон дод дӯст. 167 ҳазорта нишон дод дӯст. Намудои приборо анҷи чӣ дорем? Анҷи кондитсионер, противотуманка ҳаст. Намудои торпеда, намудои торпеда, ҳуҷҷатҳош худохоҳ 100% асаби ки мана ин чиз уже ҳаст. Мана ин ҳуҷҷатҳош 100% кадаги просто мехарем, мерем, ҳай гуфта мерем. Центр замок мебинем. Центр замок кор кардост. Мана центр замок кор кардост. Скорость механик 5 таи. Намудои мана биркаш. Инҷа 2009, унҷаям 2009 навиштагӣ. Значит, ин анивай АЦ бошад, ин инам фарқ сос мехай. Хулас. Намудои балоно мана. Балонои пеш. Балонои пеш. Рамаҳо мана. Намудои балони пушт. Протектораш ҳамаш тоза мана, чуқурак. Тоза нағз. Мана борту. Портер CRD 126 самосвал. Самосвал. Балони пушт аз они инам 12. Аз они ин 12. Мана аккумулятору тоза нағз. Хуб. Намудои обшивка хай каму коси пулас. Намудои обшивка камтар каму косиш ҳаст. Ҳамин ин масъалаи ваяш бошад, инаш бе разрешение нест, а? Разрешение нест. Ай хардама каноми патетон. Бояд маълумот такрор кунем. Вагон 2009 92 771 94 43 ё 20 32 94 43 Портер CRD 126 самосвал 93 ҳазор кутусиам боз савдо мешавад. Рафтем портери навбатӣ.